ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯза. ҳозир мехоҳам дар видеои имрӯза барои шумо анами якчанд намуд паплинои нава нишон дода, инчунин материалҳои арзона нархоша гап занам. Марҳамат то охира тамошо кунед. Иҷада анаи материалҳои дубайскӣ, паплинои дубайскӣ дам хел сангчоҳо задагиян. И сангчоҳо ин намудаш гули санги румолӣ меган. Беҳад сангчоҳош майдаяю баъд наздик задагияй. Нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯ метова. И мисли ҳар вақта дизайнерскиё нест, и дигартаракай дӯстони азиз. Ва нархи ино 3 метр 180-190 сомонай. Марҳамат, сангчоҳош беҳад хушрӯай. Чун бо аз наздик мебинед, тамоман бо дигар хел метобад ин. Ози бо барои шумо анаи намудоша нишон метиҳам. И санги сетагаяй. На марҳамат бинед 180 сомон. Намхел санги сетага. Материал худаш материали дубайскӣ мегам. Рости дӯстони азиз, дар чанд ҳамин комментариҳо менависанд ки шумо дубайскӣ мегед. Тамошобинони азиз, ҳар он чизе ки дар бозор гап мезананд, ҳавай чиза ман ба шумо мерасонам. Якчанд бор ман аллакай гуфта будам барои шумо ки ҳар чизе ки фурӯшандаҳо гуфта молшона нишон метиҳанд, ҳавая мо ба навор гирифта ба шумо пешниҳод мегардонем. Ман нишонам начи, ман гапам назанам. Агар ира шумо ҳангоме ки ба бозор меред ба корвон, мисол фурӯшандаҳо ҳамин номои ҳаминора ҳам хел гуфта ба шумо мефаҳмонанд. Хулос дӯстони азиз, бинед ишам ҳам хел ваяй паплинай 180 сомон. ами сангош кати сангои сетага бисёр хушрӯ меомадай. Санги сетага камайне ки бозорда ҳама ҷо надора санги сетага. Мисол дизайнерский ё ин ки дождик ҳози ҳамаи дуконода ҳастай. И сангои сетагара кам ҷода меёбед. Бинед ана ин намудаш мана маъқул шид. Материалшам хушрӯй, баъд сангоям зебидагияша. Анаи Шанел ҳаст дӯстони азиз, дубайскӣ. Анамин сангои дизайнерӣ. Ана инора бинед сангошон калонай. Иямам хел 170-180 ами дизайнериё ва ё дубайскиё дизайнериёшам хел нарх меистанд. Ва ёям ана ин намудошам иш доингай. Инаям ам хел 170. Санги тозаш. аз ё зибо дигар ранг астай дӯстони азиз. нишон метиҳам, метавонед ки бинед. Инам дӯстони азиз паплини сумма 170 сомон. Санги дизайнерский, санги кабудзадагай. Ози ами санги зард, кабуд ва сирх беҳад камёфт чидагай, қимат чидагай. Анаиям ам хел санги кабуд дора. Доингай худаш ду сангаяй бинед. ҳам санги кабуд кати оро додагиян, ҳам санги зард кати. Марҳамат дӯстони азиз, агар шумо ягон чи интихоб кардед аз видеои имрӯза, беғарз аз он материалҳое ки дар охири видео ман нишон метиҳам, аз паплино агар интихоб кардед, доставка дорем мо, метавонед ки нависед. Инчунин ҳаст аз ана ино 160 сомонӣ. Иноям 170 будан, ози арзонтар шидагиян. Доинган. Айнаи намуде ки ҳозир шакли кушодаш буд, ҳамун паплинай дариҷа бошад, шакле ки овезонай. Пурратар аз дур ҳардуша якҷоя хостум барои шумо нишон диҳам. Марҳамат. Бинед чӣ қадр хушрӯ метоба. Кабутуш ваяй по цвети джинсай. Цвети джинсияй. Набинед ин тараф ҳамаш доинго. Доингои фасон. Баъзан савол метиҳанд он шахсоне ки намедонанд доинг чист. Доинг ин материали мулоим, хушрӯ, мисол шолк надора дар таркибуш. Ана ин намудора боша паплинои гули коронавирус меган. Нав омадагияй. Ана дизайнерский сангчоҳо дора 160 сомон. И тарафуш боша ҳама хелаш ҳаст. Инаи паплинам хушрӯай 110 сомон. И
ай ба фикрам камондагиай слинги ғавсай сангчои наздик рангаш мада маъқул шед. барои аввай хостум барои шумо ҳам нишон диҳам, то ин ки шояд ягон кас да маъқул мешава метавона интихоб кунам. дӯстони азиз, ҳозир бошад ма мехоҳам барои шумо анамин материалҳои вая нишон диҳам. пеш хитои бозор буд, ҳозир дар корвон ами материалҳоро фурӯхта мешава. дар дуюм рядаш тарафи 0.12 дуюм ряд пажарка 0.12 дуюм ряда охироношта контейнерое ҳаст ки анамихе материалҳои хитоӣ мефурӯшанд. ин материалҳое ки ман ҳозир барои шумо нишон додистам якта ба якта нархҳои иё 1 метрш 10 сомон ва 20 сомон 15 сомонай. марҳамат тамошо кунед. инам шифонакҳои хушрӯ дора. касое ки мисол и барои юбкаҳои дароз духтан подкладка тикни агар ё ин ки шарф духтан ё ин ки паррео дигару дигар чизода хушрӯ меояд. агар ки мисол чихол катӣ бикунӣ. бинед чанд намуда ёз якта ба якта то охира нишон метиҳем барои шумо. агар каседа дар кор боша метавонед ба наздикон ҳамин чизора заказ кунед, нишон диҳед, аз анами видеои мо гирифта сурат гиред то ин ки барои шумо пайдо кунанд. дар болои ҳамин дукони амино распродажа 10 сомона навистагиай. агар хоҳед метавонед биёед бинед, вале дар ин дукон ҳама чиз 10 сом нест. ачи хеле ки гуфтам 20 сомонаям доранд, 15 сомонашам ҳаст ва 10 сомонаям инчунин ҳаст. ин намудам хушрӯвай дар як дукон ма дида будам ки ҳамин шифонои вая гирифтагӣ ҳастанд ки хитои бозора нигин андохта беҳад нархи қиматкатӣ пешниҳод кардагӣ ҳастанд. марҳамат инаи ваям хушрӯ и камакак ғавстарак будай аз дигарошда гулшунам хеле евростилай. инай гарӯхҳо ҳастай. марҳамат иям хушрӯа и барш майдай неким. чӣ хеле ки гуфтум нархи ино 1 метрш 10 сомон 15 сомон 20 сомонам хеле ай. як нишон додистам ҳамаш қариб 10 сомон 15 сомон ай. ҳамин тигри сабз хушрӯ аз наздика мебинӣ хушрӯай. ина палосара бинед барои шарф духтан ё ин ки медонед накидкаҳои тобистона медӯзанд тӯнукак аз болои курта пӯшидан мешавам хеле гирифта дӯзонед бонувони азиз. ина гарӯшкаҳоям хушрӯ аз ҳамин ранг ҳам паласаш ҳаст ҳам гарохиш гарохи калон инчунин ҳамин ранг тиграм дора. ина агар хоҳед метавонед омада бинед ва харидорӣ намоед. ҳозир бо иснам нишон метиҳам. ина инам дош боша аллакай ваяй турияю камакак резинкая хеле медава материалаш гулмайда кабинед. ҳамаи инора агар ки чихол андозиву курта будӯзӣ мешава. касоне ки чихолкатӣ курта дӯзонда мехоҳад. курта дӯзонданиай аниқтарш. ина блестяшиё ҳастай. ҳамиам хушрӯвак материалш узорша бинед бо чӣ хеле нағзай. чӣ хеле ки гуфтум ино камакак резинка доранд дар таркибшон. инаи паласа ҳастай. вай гарошки сафед иам резинкагиай ваяй камакак гармошкай материал. ана ино сафедош аст. хулас ки беҳад иҷа интихоб васея ё ки шумо метавонед аз анамин куртачо аз анамин материалҳо гиред. бисёр цветҳои хушрӯай барои кӯдакон куртачо будӯзед фатача будӯзӣ барое ки ҳам барои вайш дора и чихолуш дора материал ҳам турша дора. вай умед дорам ки
як набори хушрӯ дузонда метавонед. На 30 сомона чӣ ҳаст? Чӣ мегӯянд? Джинс. Ино джинсанд ҳамаш, дӯстони азиз. 1 метри 30 сомон. агар хоҳед марҳамат метавонед ки аз анами ҷинсҳо харидорӣ карда барои худтон мисол курта дузонед. ино ҷинсҳои гулдорам ҳаст, аднатониам ҳаст ва инчунин ҷинсҳои рванкаям ҳастай. на ино ҷинсҳои рванкая бинед, и барои анамин безрукавка медӯзанд ҷавоно, хушрӯ метоба. баъд ин хел блестящи материалҳо ҳастай. рости ино нархошон ба фикрам ки 20 сомона ё ин ки 25 сомона ҳаст бо туро. турора нархоша напурсидам рости гап. бисёр тур зиёдай. шояд ки 15 сум боша, шояд 10 сум боша. ҳамеша аниқ намедонам, лекин аз тарафи 10 сумон набуди туро. аз тарафи борои 20 сомона мондагӣ буд. наинҷа блестящиҳо ҳаст. марҳамат чӣ хеле ки гуфтам, агар ягон хел куртача фатача дӯзанда бошед, мисол метавонед гирифта барои кӯдакои худтон дӯзонед, барои духтарчаҳотон. ҷада ҳаст аднатониҳои 20 сомонаву 15 сомона. бисёр вақт мепурсанд ки аднатониҳоро нишон диҳед. марҳамат ин ҳамин намуд рангош ҳастай аднатонира. нархошон 15 сум 20 сомон. нархи 1 метраш. ина агар дар кор бошад метавонед нависед. мо доставка фақат анами аднатониҳоро метавонем карда, ё ин ки паплиноҳое ки дар аввали видео буд метавонед интихоб кунед. иноша дигароша не, барое ки ино беҳад материалош тунукай. баъзан мешавад ки шумо шояд ки ҳамон одаме ки харидорай шояд дигар хел тасаввур мекунад, ҳангоме ки мехара ба дигар хелай. барои аввай фақат ки паплиное ки мадилим пурай ки хушрӯвай ҳамора ба вай мегирам заказ.